Assalomu alaykum barodaroy g'arib, barodaroy muhojir. Ина бародаро мо дар Москва барои шумо ҷо кушодагем ҷоя хеле ҳиҷома, массаҷ ина бародар бочка дорем, ина оддих кесаи бародарима. Бисёрио бародаро мепурсанд ки дар ҷо хондагем, чӣ кор кардагем. Мо аки касба дар ҳамаи ростига дар Москвада 6 моҳ масад курс гузаштагем. 6 моҳ курс гузаштагем меҷомада. Масад каста правда ҳам масад аввал мо массажист хондагем. Васият масад танаи инсона гиҷоша фаҳмидан, точкаро фаҳмидан, баъд мо баъд кастафрав бочка медорем, ай бочка ҳиҷома мекунем иншоалло. Масад иҷа бо аст кастафрав аст, касоне ки миён дарда масад устахандроз дора, грижа дора, протруза, фаран дора, ами оид ба астумра ма. Масад баъд ин бочка мерем авҷа, масад поли ҳуй мекунем. Ай бочкаш барои чӣ? Ин бочка барои мо бародаре ки ҳастанд ки шамол хӯрдагианд. Баданшон нам дорад. Нам чӣ нам мегирад ки кор мекунанд, танашон майкашон арақ кардагианд, шамол хӯрдагианд. Ба воситаи ҳамин бочка мо ҳамроҳ метавонем ки бирорем. Мақсад ҳиҷома хуное ки ҳаста ки дар кор нест дар организм, ҳамроҳ мо мерорем. Бародарои мегӯянд ҳамиҷа рафиқи мутра дид ё ки фалонира дид, гӯ ки ман метавонам хали зад я бечора гарнаша ман имкадар зада я ҳафта ҷош хистан метавонам. Накунем бародаро. Просто ёд гирифтан ба тамошо кардан ёд намегирӣ. Ира меҳнат кардан накора, хондан накора. Хондан чӣ мехонӣ? Мақсад ҳар як тавият гап мезанад, ту бояд бинависӣ. Точкаш дар ҷоя, нерви агиҷо ба агиҷора мета, чихе мета. Юра бояд мо ёд бигирем. Просто мо дидан ки ҳавокраки задан мумкин нест. Просто ҳак нест ки ҳамдигаritон хали мушаб накунед, маҳим накунед. Ки просто нест. Я мо бегум ки 5 сол шид, мо 5 сол вақт мо гӯ ки бепул кор кардагем, шогирд содагем, хондагем, масад азоб кашдагем баъди касб ёд гирифтагем. Просто так намешавад. Некира баъд ҳастанд ки бародарое ки мепурсанд е мегӯянд мумкин нест, просто худаш намедонад чие мумкин нест. Ту да мумкин нест, барои ки ту намедонӣ ки точкаоша, конечно мумкин нест. Албатта мумкин нест. У точкаоша ки донисти мумкин аст задан. Бародаро барои ҳава эҳтиёт кунем. Хайна касоне ки мепурсанд ки мутахассис, алҳамдулиллоҳ ман мутахассисам, то боварӣ ки масад то ҷое ки худам медонам ки алҳамдулиллоҳ ҳамин қобили кор кардам. Аввалаш худо ягон каса маъимам накардам. меша гуфта метавонам ба боварӣ ки хай шифо аз ҷониби Аллоҳ ай омадагиш хай 70% шифо ёфтеан аз ҷониби Аллоҳ. Хай бисёрш ки воспаленик доран, айрӯи воспалени задагӣ касафра мо хай фоида намена айрӯи воспаленик. ҳамун мақсад дуюм курс, сеюм курс мия бародаре ки ҳастанд хай намедонам ҳисоби ки маблағшон намерасад, сумшон намерасад ки дуюм курсша намебиям, дуюм сеюм курсша. Хай ки ҳисоби мошина ки алҳамдулиллоҳ бисёртар ҳама хуб шудесанд. Иҷа будурӯни шуд, баъд ягон 5-10 минут. Бо парбихегу чиха бишим хес кун. Видош ки монда боша бояд сар мезанем. Фрозим. Рутовску бишим хес. Хам кун миён тоқи. Ано хе. Ана ҷид ҷура меги хали сарфоизо хоб букта нехали. Нехали. Буда. Бес сохам хам. Хам бес. Тамом. Бес, сарфиста. Остоса поинам хам. Змина бра бахам остоса. Бардохта. Ай сар буфуром. Куйдо? Оля, пушту намега аста. Бисёр не кам я? Кам ана. Тамом, ози гуно шоша. Тамом рафтим. Тамом. Ай сар бардохта. Нафаса бро. Брош. Аста, оля, аста кам шуд. Кам шуд, да? А у пешнам ҷа кам шуд. Иҷа бишин. Шо. Сак нафаса бро. Сак. Я вольга, сак. Машаллах. Бараки бе, сенма ям ёмба.
وایسا Apış pes. Nasıl? Şunu da vur. Şunu da vur. Şiş, mum sarmacı. İnşallah. Açalım. Nasıl mükemmel. هجوما خاک هجوما همتون معلومه به همتون میدونه که هجوما سنت است هم ثواب هم برکت شفایه نه که مقصد هجوما بیشتر آدمایی که خولویان یا عصبانیان میانشون در میان پوچوشون در میان واسه که استخوان‌دراز دارن یا دوران دارن همه به حد وزی یه خوب کرده سر این اکش خونه هاجر اینا پولی جمع شده Sıskı.